11 соли бе ту будан. хотираи не ки падар ҳамеша ва ҳар сония маро дар гирдобаш мепечонад. ёди падар занги диламро тоза мекунад. 11 сол аст ки падарам Наҷмиддинов Сайфиддин равонаш шод бод дар бари мо нест. аммо сӯзиши марги падар ҳар лаҳза аз нав оташ мегирад. оре шукри зинда будан, вале ҳар намозам пеши даргоҳи илоҳӣ дуо мекунам ки гури падарҷонам рӯшан бошад. рӯзҳои иди қурбону рамазон падарам либоси идона ба бар карда баъди намози ид интизори меҳмонон менишастанд. хушсухану хушчақчақ буд падарам. аз дидораш ҳеҷ сер нашудам. кош қудрате мебуд ки ақаллан як лаҳза ӯро дар бедориям медидам. чӣ қадар гуфтаниҳое дорам падар. имрӯз ҳисоб кардам 11 сол аст ки ману фарзандонат ва модарам бе ту зиндагӣ дорем. аммо миёни пазмониву афсӯсҳо чашмони модарам гӯё ба марги ту бовар надораду фақат раҳм мепояд падарҷон. ман ҳам ба марги ту бовар надорам. хаёлам ки бо мани падар умрат бевафоӣ карду маро дар селоби ҳасратҳо ғарқ намуд. доимо барояд дуо мекунам падарҷонам. дар рӯзи иди қурбон дуо мекунам ки рӯҳи тамоми падарони моро худованд шод гардонад. маконашон биҳишти ҷовидон бошад. илоҳо омин. падарҷон, медонам ки рафтӣ ба олами хомӯшон, аммо ман ҳар сония эҳсос мекунам ки ту бо ман ҳастӣ. дидор дар қиёмат. додари гиромӣ раҳмонзода қаздонӣ ки дар бораи падари рафтаи худ чунин мисраҳоро иншо намудааст, ин лаҳза онро пешкаши тамоми он нафароне ки падар гум кардаанд ва ин дарди ошноро эҳсос мекунанд мебахшам. падарҷонам, куҷо рафтӣ? падарҷонам, куҷо рафтӣ? сафои дину имонам, падарҷонам, куҷо рафтӣ? тасаллои дилу ҷонам, падарҷонам, куҷо рафтӣ? навозишҳои гарми ту ба ёдам мерасанд ҳардам. дар ин дунё саробонам, падарҷонам, куҷо рафтӣ? ғаму дарди ниҳонамро намедонам ба кӣ гӯям. зироҳи рафтаат нақши қадамҳои туро меҷӯям. ба ғайри модари зорам набошад шахси ғамхорам. дареғо нести андар сари мо эй дуогӯям. аз ин дунё ҷавон рафтӣ, чӯ тире аз камон рафтӣ. саропо мурғи ҷон гаштӣ, ба сӯи осмон рафтӣ. кашиди заҳмати бисёр барои хонадони худ. зи назди хонадон ногаҳ канори хобдон рафтӣ. бирезад дар сари қабри ту оби дидаҳои ман. расад бар гӯши арвоҳи ту алҳамду дуои ман. ту хомӯши қатори рафтагони хоки хомӯшон, вале дар ҷони ман ҳастӣ ҳамеша ҳам садои ман. баре зиндагонӣ бо падар ин тахти шоҳӣ будааст. бе падар мушкил, лек амри илоҳӣ будааст. дӯстони азиз, он нафароне ки падару модаронатон зинда аст, қадр кунед. ҳар лаҳза ғанимат аст. барои падарони рафта дуо мекунем ки қабрашон рӯшан бошад, равонашон шод бошад. дӯстони азиз, вале доғе ки аз фавти падар дорам, расад рӯзе ба маргам мекунад маҳкум.
худованд ҳамаи падарои рафтаро равонашон шод бошад. дӯстои азизу меҳрубон, сари хоки падар ки дар ҳисоб аст, айодат карданаш танҳо савоб аст. агар ки рӯҳи покаш шод кардӣ, туро андар қиёмат ин ҷавоб аст. сари хоки падарро хок парто, ба қалбу дидаи ғамнок парто, наёбӣ марҳаме аз хок воло, ба захми синаҳои чок парто.